ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанал мошинои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем ва пешкаш шумо мекунем ки бо нархҳои арзонай дар ин навор бениҳоят мошинои ҳаргуна ҳастанд ки мошинои советскӣ, мошинои молодёжни, мошиное ки барои шумо лозим астанд, мошинои современиам ҳастанд. Нархҳо бениҳоят арзон мо қабул шумо кардем, ҳамаша пешкаш мекунем. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шумо дам чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои мисол мошини хона доред, марамат сурат маълумот шуд дар рақамҳои нами WhatsApp экран мода 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорад. Чизе ки барои фурӯшӣ дорен, барои реклама кардан, марамат сурат маълумот шуд дар ин рақамҳо рӯй кунен, мо реклама мекунем. ва кадомитон ки дар ҳамин навори мо агар дӯстон аз ин мошини маъқулатон ки наёфтанд, дар комментария мо нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. Навор дӯстони азиз, бениҳоят навори хуб шудагай, лайкҳо разанед дӯстони азиз ва курси имрӯза бошад 119 сомонӣ. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшии имрӯза. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ Opel Astra F8 ки дар кузофи Карама универсал светои бутулка. соли барои 1697 фасия ки сӯзишвораш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литра, коробка механика, сайсари мошин бадрон, чоткай мошин беҳтарин ҳолат. 4 та баллон пачка, краска нав, салон тоза, кондитсионер, ҳуҷҷат мошин чоткай бадай. Opel Caravan. Нархи мошина мегӯяд 38 та мегӯям, бо арзон мекунем. Мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухта. дӯстони азиз, бо арзон мегӯяд мешавад 38 сум дар пура. Якумаш рақамҳои билайн дастаи ахира 30 дӯстони азиз кор мекунад, WhatsApp ҳам дорад. Дуюмаш рақамҳои TCL аст, ахираш 75, ишам WhatsApp дорад, ишам кор мекунад. Нархи мошина мегӯяд 38 та, бо муомила дорад, кондитсионер дорад. дӯстони азиз, чиқолакҳои фасон мошин мегӯяд чотка бада, ягон варид надорад. Оиди мошин шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмед, оиди Caravan марамат шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода мекунам ва арзона мекунам. кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад, хона дорад, замин дорад, квартира дорад, хоҳе ки дар фурӯш монда, марамат дӯстони азиз, метавонед ки дар рақамҳои WhatsApp-и мо 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорад, рӯй кунем, мо реклама мемонем. Лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Tico асай бадрон ки экономни срочная, коробкаш автоматай. Daewoo Tico светои сафед. соли барои 1697 фасия ки сӯзишвораш бензини холия, объем мотораш 1 литра, коробкаш автоматай, сайсари мошин бадрон, чоткай мошин хелае ки даст ёрдамда гаштесай. ду дари пешаш электропакет дӯстони азиз, мошин салоншам тоза, ҳуҷҷатҳои мошин буд шудага, 4 та баллон мегӯяд, 90% ҳаста, чиқолакҳои фасодаги, светои сафед, хадавои кадагӣ ва тоқа суми холӣ. нархи мошина мегӯяд 16500 сомон гуфтесиян, бо мегӯяд арзон мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, хадавои соз, моторсоз, баллон нав ва дутага электропакет светои сафед, чиқол задаги аст. мошинча мегӯяд созай. 16500 савдо дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. оиди мошин агар хоҳед ягон маълумотои зиёдӣ, якумаш рақамҳои TCL ахираш 40 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Мегафон ахираш 24 ишта WhatsApp дорад ва сеюмаш рақамҳои Россия. ҳар се рақамҳош рақамҳои 24 дӯстони азиз WhatsApp дорад. ина дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки Daewoo Tico-и коробка автомат монем. ина баъри шумо бо темболи свети сафеда ки ҳами автовида сархинед. баробар дӯстони азиз, лайкҳоро занед ва дигар маълумотша аз ака гирен занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F8 ки дар кузофи хетчбека светои хокисарак. дӯстони азиз, ки мошин мегӯяд хелае ки дасти як одам мегӯяд гаштаяне ки мошин чанд сола мегӯяд дасти як одам гаштая. соли мошин 93 ине ки мошин дӯстони азиз варид парид умуман ягон ҷо надорад. мошин кузов тозаҳай, гарантия ки мегӯяд соҳиб бош. Opel хетчбек соли барои 1993 сӯзишвораш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литра, коробкаш механика, сайсари мошин мегӯяд дӯстони азиз чоткаи мошин дар ҳақиқат мегӯяд мошини мегӯяд тоза. агар 93 бошад, не ки ранги 97 мегӯяд тоза, хеле варид парид надорад. мошин мақсади тоза нигоҳ кардагиай. дӯстони азиз, салониш мошиниш тозаакай. мошин дӯстони азиз мақсад ки аз аввал мегӯяд, аз аввали харидаш мегӯяд як одам мегӯяд гаштагиай то ҳозира. хелае ки чанд сола ки мошин як даст гаштагиане ки аз ҳамон аввали гирифтагишон як одам да мегӯяд гаштесай. баллон 80% дӯстони азиз. хоб салоншам тозакай, мотор патор ҳама ҷошта мегӯяд гарантия. мошин мегӯяд тозакай, варид парид хеле надоране ки кузов мошин тоза ва хучам бақувват. нархи мошина мегӯяд 24000 сомон гуфтесиян, бу мегӯяд арзонтар камтар мешавад ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда.
24000 муомила дорад. Якумаш рақамҳои билайн дастии ахираш 80, дуюмашам рақамҳои дастии ахираш 0202 ишам кор мекунам. Метавонед ки маълумотҳои 100% шуна азиз гирен. Тоқа суми холия мега алиш палиша меша мошин тоза мегад марама як даста метавонед занг занед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Kia ҳастае ки соли борюшаш 2013 сол. Сӯзишвориш газ бензин объем мотораш 2 литра, коробкаш автомата 3 мошин мега чотка сунад. Мошин Kia K сунад серия 2013 сол. Коробка автомат сунад мошин мега созае. Мошин як сола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагӣ. Мошин старт-стоп, панорама сунад азиз. Кондитсионер, электропакет, фулай. 2013 тоза мегад люки дутага дорад сунад азиз. Мошин ҳамаҷош хай кор мекунад дар навор бо диққат бинем. Нархи мошинам қимат нест. Нархи мошинам мега 82000 сомон гуфтеса то қасуми хулия мега срочная бо арзонам мешавад. Оиди мошин шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар ягон чизои конкретна метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон занг занед. Рақами мегафони соҳибаи нархи мошин 82000 сомон астаи. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри яъне ки ноҳияи шаҳри нав сунад азиз. Марама дигар маълумотои пурраша метавонед занг зад сунад азиз гирем. Ва аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкро занем фаромӯш накунед сунад азиз ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram ки дар рафиқотон падисаш кунед. Агар шумо дар ягон реклама боша марама сунад азиз дар рақами 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорад роҳӣ кунед мо рекламада мегузорем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки Opel Vectra A ҳастае ки дар кузофи седана светои сафед. Соли борюшаш 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин объем мотораш 1.8 литр гуфтагӣ аст. бо хахтон мепурсем. Коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад Opel Vectra 94 сол сунад тоза газ бензин мегад кор мекунад. мошин сунад утилизатсия мегад кардагӣ ҳуҷҷат мегад солона дорад нав кардагӣ мотор мегад соз хадавои соз хоб магнитофон колонка ҳамаш соз астае. ҳай буд мақсад ки буд дигар корро чиёша мепурсед ва электрикишам мегад 100%, салоншам тоза ки нархи мошин 17500 сомон бисёр не камтар арзон мешавад, бисёр не камтар. Ва тоқа суми холи мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хай сайсери на зури зурай на безебай средняй созае. нархшуда арзонат сунад азиз. тоқа суми холи ва беҳуда мегад нороҳат накунед, фақат одамони харидори 100%. дӯстони азиз, марам бошед дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибшон ҳаст мегафон занг занед ва хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатҳои мо я лайка ҳози занед фаромӯш накунед ва навори моро дар рафиқотон падисаш кунед. чӣ мошин дар кори нависа пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 21012 сунад азиз мошинои советский дар комментария бисёр хоҳиш кардем молодёжни срочно нархи арзон. соли борюшаш 2002 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. хадавои тӯбча мотор сунад азиз зверай электропакет мега дорад кор мекунад. монитор сунад азиз кор мекунад. мониторам доштае. хоб балоншам хай ҳолати техникӣ дастае. нархи мошина мега срочная мега 10000 сомон гуфтесиам бо хай хатихчонка мезанед арзон меша намеша. ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. ҳамагӣ 10000 сомон аст ки бо темболи ҳуҷҷат хадавои балон моторамаш созои магнитофонамаш кор мекарда светои серебристӣ. оиди ай мошин шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед нагиред рақамҳои мегафона марамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Nexia ҳастае ки срочная бо нархи арзон. соли борюшаш 1996 сӯзишвориш газ бензин объем мотораша 1.8 гуфтагӣ аст. агар хато накарда бошам бухтон маълумота мегирем. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай адаҷош кам хали сарапина дорад. бухтон дар навори десен 4 дискакои фасон светои сафед. нархи мошин мега 9500 сомон аст. не ки камбудиша нагуфтем мисол масъала мехра пӯшидагӣ дора иша нагуфтем бо метавонед пурсен. нархи мошин 9500 сомон арзон меша намеша инаша нагуфтам. кадом то ки некси хари анихи бошед мошин дар пойтахта рақамошон аст мегафон метавонед ки оиди мошин маълумоти пурраша занг дагирем фақат одамони харидор. дӯстони азиз, кадом маркаи мошин дар кор бошад дар комментария мо номи муштара нависем. то чанд сомона дар кора то кадом сол дар кора аст нависем. мо агар ёфтем пешкаш наёфтем бо дар видео оянда албатта ки пешкаш мекунем. шумо ба хотири меҳнатҳои мо я лайка худи ҳозир занед. лайки бепула занед ва навори моро дар рафиқотон силкаша падлисаш кунед.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry 10 ҳастае дӯстон ки нав дурумадагия вагона мегӯяд дар Тоҷикистон гаштагӣ нест. соли боришаш 2010 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш мегӯяд бензине объем мотораш мегӯяд 2.5 литра коробка мегӯяд автомата сайсаи мошин мегӯяд чёткаи мошин мегӯяд вагона мегӯяд мошини хеле ҳоли бисёр гаштагӣ нестае. дӯстон аз танировкаш мегӯяд 9 моҳи дигар бо хай дигар маълумоти пораша мегирад документ танировка 9 моҳ кондиционер электропакет 4 диска салон мегӯяд тозака коробка автомат мотор 2.5 ай ранги мақсад эска тофтиса бо хайхтон маълумотша мегирад. нархи мошин 120 бо муомила дорад. мошин мегӯяд тозака вагонай нав мегӯяд дуромадагия мисол ки хай бисёр гаштагӣ нестае. оиди Toyota Camry 10 шумо ягон маълумотои зиёди хоҳед нагар фаҳмидан рақамошон аст TCL мегафон дастон азиз ахираш 44 метавонед занг занед маълумотша гирен. кадоме ки лайк азад дӯстон азиз мо мақсад ки фикрша мекунем чӣ мошине ки дар кӯ бошад дӯстон азиз нависен. кадоме ки реклама дорам маромад рӯйкна рекламада мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки ваз 21014 молодёжни чихел ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. соли боришаш 2004 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини газа дӯстон азиз мотораш 6 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин мегӯяд мотор соз коробка соз ходовой 100% та боло мегӯяд 80% моторш мегӯяд дӯстон азиз нав кадагия мегӯяд i0 мегӯяд кадагем. хоб як моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад. нархи мошин 13000 сомон аст. моторш инжекторае 13000 ва қарор дорад дар шаҳри душанбе. фақат одамони харидор боша мегӯяд тамос гира мегӯяд бо ҳамаша фаҳмода метиҳем. ина ваз 21014 дӯстон азиз фасонча нархи арзон 13000. кадоме шумо ки дар кор ки бошад маромад метавонед занг занед маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class дӯстон азиз сечка объёмни D+ соли боришаш 2000 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензин объём мотораш 2 литра коробкаш дӯстон азиз автоматае бо хайхтон маълумотша мегирен. мошин мегӯяд идеални состояние. дӯстон азиз мерседесҳои сечкаи объёмнаи D+ ҳастае ки ҳама зорушан меяд кондиционер дорад печкаамаш кор мекунад электропакет ҳуҷҷат танировкаамаш солона ва алиш намешавад. нархи мошина мегӯяд 77000 сомон гуфтесиян бо арзон мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар душанбе 4 дискаҳои рамашка танировка ҳуҷҷаташ ҳамаш яксола кардагӣ. хоб теимболи дӯстон азиз автомати D+ кондиционер дор. оиди сечка шумо агар маълумот хоҳед нагар бо зиёдтар фаҳмидан фақат дар рақамҳои 60 мегафон вавилон дай занг занед маълумотша дӯстон азиз гирен. ва кадом маркаи мошине ки ба шумо лозиме дар комментария мо нависед мо дар видео оянда бартон пешкаш мекунем. кадоме мисол ягон чизи фурӯш дора мисол фарад дора халадилникаи мошинаи хонаи квартира аппаратаи ягон замина ё ки ягон оҳан роӣ кунед мо реклама мемонем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Sedan ҳастае ки бо нархи арзонаи срочна фақат камтар лакш сӯхтагия дигар ҳамаш 100% мошинча мегӯяд чоткае. Opel Astra F дар кузофи Sedan соли боришаш 1993 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензине объём мотори 6 литра коробка механикаи сайсияни мошин мегӯяд чотка фақат ки як краска талаб аст неми ки лакур сӯхтагия аст дигар мошин соли 93 бошад ранги 97 солае. соли аз салони мошин тозака баллонша меяк 60% аст 70% 60% аст. хоб мошин мегӯяд мерава мебия мошин мегӯяд нахадуай Sedan нахаду мегӯяд. нархи мошина мегӯяд 20 мегӯем бо агар конкрет нахайдор боша мегӯяд арзон карда метиҳем. нархи мошин 20000 сомон аст бо муомила дорад. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи восе. оиди ҳамин Sedan шумо ягон маълумоти зиёди хоҳед нагар фаҳмидан ҳамин рақамҳои ҳаст вавилон аст соҳибшуна метавонед занг занед маълумотша гирен. касе ки мисол мошин хона замин квартира аппарат ягон техника дора рӯйкна реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.